Ассалому алайкум, дӯстони азиз, хуш омадед ҳама каса ба канали ман. Ҳамаи шуморо ба каналам хуш омадед мегӯм. Умедворам, ки ҳамаи шумо хуб тансиҳат ҳастед. Хеле буд видео накарда будам. Анака пас кӯшиш мекунем, ки видео тез-тез бардом. Имрӯза видеомона аз як тӯй сар мекунем. Ба шумо истироҳати хуб, тамошои хуб хоҳонам. در قلب تو رو کسی وا نکنی، خودتو تو دل کسی جا نکنی، منو تنها نذاری، تنها نذاری. هرچیم بد بشی بازم تو رو میخوام، کی میگه کم تو رو میخوام؟ من که گفتم تو رو میخوام، نگفتم تو رو میخوام. آخه من نمیگم، همه میگن عشق تو وفا نداره. نمیدم، پس نمیدم این دلو به تو دوباره. همه نارفیقان، آی رفیقم کجایی؟ دلم گرفته دیگه، نا نداره دل بیقرارم، یکی بگم گرفته. دلی دوست دارم، خیلی دوست دارم، خودتم بخوای بری عمرن نمیذارم. آخه نفسی جونی چرا نمی جدا باشم. ما عروس رفتیم омадему, баъди вай хона омадем. Амхе баъд рӯз бегаҳ шид, шав шид. Ана ирӯзуш боша рӯзи дигар шай. Мо баъди кор духтарчама гирифтам, хона рафтаистам. Оз тез бояд ягон овқот кардан дар кура, уже дер шидагия. Омадам да алов овқот кардани будам, дег ма дидам хеле сарам вайрон шид. Дег чанд қабл ма мехостам сафед кунам, наметонистам. Баъд ай Фаберлик ҳамхе дег сафед кунак заказ карда будам. Фақат одамо да меовардам, худам ягон бор истифода набурда будам, худам истифода бурдам. Ҳамхе зур мада бисёр маъқул шид. 3 соат дега дига сафед карда намешинам. Ҳамхе мешакина, 10 минут меистен, худаш ана ҳами зардиё ҳамаш ҷидо мешаванд, дег сафеди хушрӯ мешава. Ина нигоҳ кунем, баъди 10 минут чухе мешава, ҳамаам зардиё мехезанд. Инҷа аввал гуфтум, симак дар кор мешава, ки ҳамхе латтаи холӣ қатӣ шакидум, шаки симакам дига дар кор намешида, латтаи холӣ қатӣ мерафта ҳамаш. Баъдам хе латта қатӣ шакидам, хе сафеди тозаи хушрӯ шид. Бо ҳами чиз тоза боша, одама мефураш, ягон чи дар дарунаш пухта. Хе иҷара мам дега сафед кардистам. Ҳоз нишон метем результат. Ира бинед, чӣ хел мехезанд ҳамаи чиркош, ҳамаи вай. Чирк нест, просто рӯғанам хе алов месӯза, сиёҳ мешава. Инам хе сафед шид, инам қашид, вай сиёҳошам кадам нарафтак, набо нишон додистам. Баъд алова сар додуму ҳоз ягон авқоти тез тайёр, ягон чиз бамаза тайёр мекунем, тез тайёр шавад, ки уже вақт бегашт, дига ҳамаи кор меоянд. Картошкарам пӯст кардам, вай ҳоз дар рӯған биронаш мекунам. Аввал фикр кардам, ки чӣ кунам, баъд гуфтам хеле казон, вай қазон кабоб, кабоби деги аловӣ ҳам хеле мекунам гуфтам. Ва вақт кам буд, хушрӯ сирхшон накардам. Ҳам хе сирхам накардане, ки ба маза омадан. Камтар намак кардам. Баъди вай ҳоз ки картошка сирх шид, хай бо гӯшт дошта бошен, гӯштам сирх мекунен, мегирен. Мо гӯшти мирғ камтарак доштем, ҳавоям қатиш хуш кардам, ба маза шидак. Ҳози ира мо обратно дар тавақ мегирем. Ҳоли ина пухтагиай, тамошобинои, фақат ҳамхе камтар руш сирхак шидагиай. Баъд рӯған гарм кишид, бо ҳами ваймона меандозем. Гӯшт чӣ гӯште боша мешава, гӯшти говбуз катӣ бо бисёртар бамаза мешава. Ман ҳамхе гӯшти мирғ ёфтум, хона ба ҳами гӯшти мирғ кардам, ножки буд сета. Ҳозирам камтаракам жарид мекунему мегирем. Баъд рӯғани зиёдиша мегирем, дар ягон сковородка, ягон чиздаву камтарак рӯған мемонемша, тамом. Ина камтарак вебнем, бо вай сӯхтак. Вақте ки охирам рӯған месӯза, бо дег сиёҳ мешава. Обратно меандозему. Чеснок, зелень, укроп, приправа, чизе ки дошта бошен, болош меандозену баъд камтарак об меандозему, дам мепартоемша. Ина укроп беҳад бамазза меояд. Укропа барои чӣ ман реза накардам? Барое ки укропа вай касе нахоҳам хеле бо мегира, я нимаш мекунад. Реза кардагӣ боша намешаваш ку ҷидо карда, барои калон калон андохтам. Об меандозему, рӯшо маҳкам мекунем. Ҷама камтарак об андохтум, ки гуфтум намак бисёр андохтум, шур нашава, бо қайдга об андохтумша. Баъд мурч. Баъдам хеле рӯшо маҳкам мекунем. Баъд хеле хеле тайёр шид, ҳал ҳал шидан ҳамаи чизо. Уқа аппетит навидаш нест, не ки бамазза буд. Умедворам, ки видеои имрӯза ба шумо маъқул шуда. Ранги ҳарвақта комментария нависӣ, раётон наброрен. Комментария нависен, лайк монен, агар видео да шумо маъқул шуда боша, подписаться кунен. То дидори оянда, Худо нигаҳдор.